لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. тамошобинони азиз, тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро аз ан ҳами зволатну кардан сар мекунем. бози тайёр мекунем қалама. тамошобинони азиз, қаламачакҳои майда майда ҳак мекунем. дӯстони азиз, ҳами хел карда ман зволаро туну кадестам. дар звола мондохтум об, намак, дигар ҳичи. дӯстони азиз, зволаро туну карда шидем. камтар вай сливични масалара дар микроволновка мондум, об шуду. ҳама ҷуштанам хел мешакем сливични масала. баъдан мепечонемшон. дӯстони азиз, влога то охирша тамошо кунену дастгирия фаромӯш накунед. дӯстони азиз, қаламҳоамонро мондем камтар дам гирифтак. бозӣ мегирем, камтар тунукш мекунему мепаземшон. тамошобинони азиз, дӯстони азиза, нами хел карда тунук мекунем. тунуки бадам нею, камтарак тунук мекунем. шабигем ман руғанам мондум гарм шудак. анакун дар руған мемонем қаламҳоро. камтар алоби пилтара пас мекунем. тамошобинони азиз, ки вай дарав насӯзад. бигем алоби пас нағз пазад. ана ин тарафаш сирғ шид, мемонем вай тарафша. тамошобинони азиз, қаламачаҳоро пухта гирифтем. ана ҳами хел омад қаламҳои мо. тамошобинони азиз, бинед чӣ хурустияши фасон омадак. дӯстони азиз, ози сар мекунем билиши пухтана. тамошобинони азиз, ман хамири билиширо гирифта мондагӣ будум. хамирмон расида нами хел шудак. дӯстони азиз, дар хамирмон андохтем об, намак, дурож, камтарак сметана андохтуму иқа шир. дигар ҳичи. тамошобинони азиз, анами хел майда майда зволачашон мегирем. мемонем зволаҳомонро рӯ мегиран хушрӯю. баъдан тайёр мекунем фарши даруни билишира. дӯстони азиз, тамошобинони азиз, зволаҳоро гирифта шидем ҳамашона. пакет хати мепечонем местан, хушрӯ гиран. то зволаҳоро гирифтана сар мекунем тайёр кардани фарша. дӯстони азиз, ма дар фарш меандозам пиёз, укроп, камтар мурч, намак. баъдан ҳамашона хушрӯ карда аралашон мекунему зволаҳомон ки рӯ гирифтан тайёр мекунем печондани билишира. дӯстони азиз, тамошобинони азиз, ҳама маҳсулоте ки дар кори буд даруни фаршда андохтему анами хел карда аралашон мекунем. фаршмон аз гӯшти говай. тамошобинони азиз, фаршмон тайёр шуд. аку мебинем ки зволаҳо рӯ гирифта бошанд, сар мекунем печонданша. тамошобинони азиз, зволаҳои мо рӯ гирифтан. анами хел карда тунук кардему як қошиқчаги фарша мемонем. баъдан мепечонемшон. дӯстони азиз, дӯстони азиз, ҳама билишиёро печондем. анами хел сар мекунем пухтаанша. тамошобинони азиз, ман руғана мондум гар шудаку. анами хел акун якта якта меамонем дар сковородка. чандтае ки даруни сковородкада бара мепаземшон. тамошобинони азиз, дӯстони азиз, вай тарафшон сирғ шуд. аку ирӯша мемонем. вақте якум ки дар сковородка мемонем, бояд тарафе ки ҳамин ваяи ҳуяи камтар бигем ҳамуҷаша мондан дар кори якум. баъдан ипараша.
тамошобинони азиз ҳамаи билишиёра пухта гирифтем. дӯстони азиз анами хел омадак влоги имрӯзаро дар ҳамиҷа ба охир мерасонем. аз ҳамагитон миннат дорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастен ки канали мо пеш мерад. тамошобинони азиз, касоне ки обуна шудагӣ нестанд, яъне ки подписатсия кардагӣ нестанд, подписатсия кунен, лайку комментария фаромӯш накунен. тамошобинони азиз, ба ёру дӯстотон роӣ кунен, дар имо ватсапа дилитса кунен ки то ки ба канали мо шинос шаванд. канали мо дар ягон видеои безеб нест. тамошобинони азиз, ҳама чизе ҳастад аз ҳаёти зиндагию рӯзи бигем хумонай чӣ рӯз мегузаронем ҳаваёра бигем влог карда мепартоем барои шумо. тамошобинони азиз, ки шумо тамошо кунену дастгирӣ кунен канали моро. хайр, дар паноҳи худо бошем подписчикони азиз, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеоҳои оянда худованд ҳамагитон нигаҳбон бошад.